салом алейкум дӯстони азиз. 5 рӯз пеш ман дар шабакаи худ як навор оиди коронавирус гузоштам ки дар он ба 8 саволе ки ба ман омада буд ҷавоб гардонидам. Ман ссилкаи он навор дар поёни ин видео мегузорам ва касе надидаст дар омада бинад. Вале имрӯз саволҳо боз зиёдтар омаданд. Оиди фоидаи испанд зидди коронавирус, оиди чӣ хел фаҳмидани ин беморӣ ва саволҳои амсоли инҳо, ва ман тасмим гирифтам ки ба ин саволҳо низ ҷавоб гардонам. пеш аз ба саволҳои шумо ҷавоб гардонидан якчанд муроҷиат дорам. Хоҳиш мекунам бо диққат гӯш кунед. Бисёри бародарон ба ман менависанд ки доктор тез навори нав гузоред. Ман рости худам низ инро мехоҳам, вале аз саҳар то бегоҳ дар беморхонаам ва танҳо дар вақти холигӣ метавонам навор сабт кунам. Албатта ман кӯшиш мекунам ки то ки наворҳо зуд шаванд. Хуб, навори оянда оиди роҳҳои ба қувват кардани иммунитет мешавад ва барои ҳамин ҳатман ба шабака подписатсия кунед, яъне обуна шавед ва наворҳои ояндаро интизор шавед. Ва ба он бародароне ки ба ман менависанд ки доктор чӣ хел пеши шумо равем, гуфтаниам ки пеши ман шумо омада наметавонед мутаассифона, чунки ман дар яке аз давлатҳои Аврупо дар Сербия қарор дорам ва барои ба ин ҷо омадан шумо бояд виза гиред. Барои саволҳоятон ман инстаграми худро мемонам дар поёни ин навор. Ҳатман дар омада саволҳои худро нависед ва ман ҳатман пас аз кор имконият ёфта ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонам. Аллакай дар инстаграм аз 1000 нафар зиёд ба ман савол додаги ҳастанд ва ҷавобҳои худро аллакай гирифтаги ҳастанд. аз ҳама муҳим муроҷиати ман ба шаҳрвандони Тоҷикистон аст ки чӣ дар Русия ҳастанд, чӣ дар давлатҳои дигари Аврупо, аз шумо хоҳиш мекунам ки то хомӯш шудани вирус ба Тоҷикистон агар ки имконият бошад наравед. Агар фикри худатонро накунед, ҳам фикри падару модари пиронсол, хешу табори пиронсолро ҳатман бояд шумо кунед, чунки худи шумо агар то 40 сола 50 сола бошед, ин вирусро дар бисёри ҳолатҳо сабук мегузаронед, вале падару модари пиронсоли шумо на. Инчунин ба ман бениҳоят зиёд менависанд ва ҳатто наворҳо равон мекунанд ки дар он дида мешавад ки чӣ хел ҷавонони мо воҳимаву паника меандозанд дар байни мардум. Майлаш агар шахсони пиронсол ин корро кунанд, вале намефаҳмам шуморо, яъне бачаҳои ёш барои чӣ паника мекунед. фоизи мурдан аз ин вирус дар байни шахсони то 40 сола ҳамагӣ 0.2% аст ва ҳатто аз ин ҳам пастар аст, яъне аз 10 000 одам 15-20 нафар мефафтад. ҳамон 20 нафар мутаассифона шахсоне ҳастанд ки бемории қанд, саратон ё рак, фишорбаландӣ ва бемориҳои дилу шуш доранд. Яъне шахси то 40 сола бо саломатии хуб ин бемориро дар бисёр ҳолатҳо сабук мегузаронад. шумо аз вирус не, шумо метавонед аз тарс бемор шавед. Мефаҳмед ина? хуб дӯстон, бемориро вазни шахсоне мегузаронанд ки аз 60 сола боло ҳастанд ва албатта на ҳамаи онҳо ва шахсоне ки бемориҳои дар боло гуфтаамро дошта бошанд. ба ҳамин хотир аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам ки паника накунед ва натарсед, вале беэҳтиёт низ набошед. ягона чизе ки ман аз шумо хоҳиш мекунам, то нест шудани ҳамин вирус падару модари пири худро, хоҳару бародароне ки ба бемории қанд, фишорбаландӣ, бемориҳои дилу ва шуш доранд, изолятсия кунед. яъне дар хона онҳоро дар як ҳуҷра ҷой кунед ва ба онҳо нагузоред ки ягон кас наздик шавад. хӯрокҳоро аз тиреза диҳед ва ба онҳо барои ахлод кардан, яъне ягон чӣ монед. фақат як нафар бояд ин корҳоро кунад. нагузоред то пеши онҳо ягон нафар умуман дарояд ва онҳоро нагузоред ба берун бароянд ва албатта онҳоро натарсонед. хуб фаҳмонед. хуб, мегзарем ба саволҳо. хуб, якумин савол зикриёшо мепурсад киҳо шанси бисёртар бемор шуданро доранд. албатта шанси калони ба ин беморӣ гирифтор шудан дар байни мо духторон аст, чунки дар ин рӯзҳо мо бо бисёр беморҳо суҳбат мекунем ва мо намедонем ки кадоми онҳо гирифтори бемории коронавирус аст. барои ҳамин пеш аз оне ки духторони Тоҷикистонро даштном ақорат мекунед, ҳатман инро як бор фикр кунед. худо накарда вирус агар ба Тоҷикистон биёяд, шумо дар хонаатон маҳкам шуда намероед, вале духторон бошад ҷони худро дар хатар монда ба ин беморӣ мубориза мебаранд. махсусан духторони гӯем ки инфексионист ва духторони гӯшу гулӯю бинӣ, яъне лор. хуб, оиди киҳо бемор мешаванд ва киҳо мефафтанд, ман навор дорам, дар поён ссилкаашро мемонам, дар омада тамошо кунед. хуб, умеда мепурсад салом доктор, агар коронавирус шуда бошад одам, инро чӣ тавр мумкин фаҳмидан, куҷои бадан дард мекунад? хуб, аломатҳои маъмули COVID-19 яъне коронавирус ин тасб кардан, тез монда шудан ва сулфаи қоқ, яъне ба русӣ гӯем сухои кашел мебошад. дар баъзе ҳолатҳо метавонад дард дар устухону маҳкамшавии бинӣ, рафтани оби бинӣ, дарди гулӯ ва дарунравӣ, яъне диарея дида шавад.
сеюм Аниса мепурсад мегӯянд аз ҳайвонҳои хонагӣ эҳтиёт кунед. мо дар хона як гурбача дорем, кӯдаком нағз мебинанд, мегӯем партоем ша. Не, албатта ки напартоед. То ҳоло ягон ҳайвони хонагӣ мисли сагу гурба ягон шахсро гирифтори бемории коронавирус яъне COVID-19 кардагӣ нест. хуб, Шамсиддин мепурсад, доктор, барои пешгирӣ аз вирус спиртной яъне арақ истифода кунем? дӯстам, не, албатта акай Шамсиддин баҳона накавед, лекин нӯшидани спирт ба шумо кӯмак намекунад ва баръакс зарар дорад. Зикриёшо мепурсад, ака меган 1000 испанд ҳамин вируса мекушад, роста? Илтимос рост шагу то мо бефоида нахарем ин чиза, агар фоида накунад. Тоҷикистонда банчаша 15 сомонӣ кардаям. хуб, испанд 1000 испанд ё ки ба забони лотинӣ гӯем пеганам ҳармала бениҳоят расанӣ хуб аст ва дар таркибаш ингибитор моноксидаза дорад, вале ягон таъсир ба вируси коронавирус яъне COVID-19 надорад. барои инро фаҳмидан шумо бояд донед ки 1000 испанд аз Тоҷикистон дида зиёдтар дар Хитой, Эрон, Италия ва Испания мерояд. дар ҳамин давлатҳое ки ман номбар кардам аз ҳама зиёд шахсон аз коронавирус мурда истоданд. агар 1000 испанд зидди коронавирус фоида медошт, албатта ки дар он ҷо ин қадар одам намемурд. махсусан агар Эронро гирем, дар он ҷо зиёд испандро истифода мекунанд, вале аллакай аз 1200 нафар зиёд мурд. ҳатман оиди испанд ман навор мекунам, насиб бошад, вале агар ки дар хона падару модари шумо ва ё ягон хештавори шумо гӯяд ки ман испанд истифода мекунам, албатта бо онҳо баҳс накунед ва бигузоред ки истифода бурдан гиранд. хуб, ман аҳамият додам, дар телевизионҳо ҳар хел шарлатанҳо мероянд ва мегӯянд ки испанд кунед, пешобро дар бинияатон гиред, чеснок хӯред ва дигар корҳоро кунед ва зидди коронавирус гӯё ки кӯмак мекунад. бовар накунед, фоидаи инҳо зидди коронавирус исбот нашудааст, вале касе мехӯрад, хӯрдан гиред, албатта ба он кас баҳс накунед. албатта хуб, мегзарем ба саволи дигар. менависад ки ака ман ҳамин касалда гирифтор шудам, духтур равам, ҳечи намеган? хуб, дӯстони азиз, шумо худатон яъне самостоятельно ҳеҷ гоҳ наметавонед фаҳмед ки ба ин беморӣ гирифтор шудаед ё не, чунки ин бемориро дар Русия танҳо пас аз як рӯзи гирифтани анализ муайян мекунанд. яъне шумо анализ месупоред ва баъди як рӯз ба шумо натиҷаашро мегӯянд. хуб, ба ҳар ҳол якумин қоидае ки ман мехоҳам ба шумо фаҳмонам ин аст ки шахсе ки бемории зуком ё грипп ва ё ба фикри худаш ҳамин коронавирусро дорад, дар вақти пайдо шудани аломатҳо бояд ин корҳоро кунад. якум, ба духтур наравад, чунки дар роҳ ё ки дар беморхона чанд нафари дигарро метавонад бемор кунад. дуюм, бояд дар хона дар як ҳуҷра худаш танҳо истад ва бо ягон нафар аз пеш алоқа накунад. сеюм, хонаро зуд ҳаво диҳад ва чорум, бисёртар об нӯшад. панҷум, агар тасб кунад вале худро нағз ҳис кунад, ягон дору нахӯрад, вале агар тасб кунаду худро бехуд ҳис кунад, дар ин ҳолат бояд парацетамол хӯрад, танҳо парацетамол, лекин ибупрофен ва арбидол нахӯред. дар саршавии беморӣ дар беморхонаҳо ба шумо ягон дору намедиҳанд ва ҳамин табобати гуфтагии манро мекунанд. барои ҳамин наравед ба беморхона, чунки агар шумо зукоми оддӣ дошта бошед ва ба беморхона равед, метавонед аз он ҷо ҳамроҳи коронавирус ба хона баргардед. шашум, вале агар дар шумо сулфаҳои сахт ва нафастангӣ дида шавад, аз хона наромада ба 03 занг занед ва онҳо омада шуморо мебаранд. як бародар нависааст ки ҳамин вируса ягон давлат ваксинаашро наёфтанд. бале 4 рӯз пеш як ширкати амрикоӣ гуфт ки ваксина барои коронавирусро кашф кардааст ва онҳо дар якчанд довталаб онро санҷида истоданд. вале инҳо гуфтанд ки ваксина ба истифодабарӣ танҳо пас аз 1.5 сол мебарояд. барои ҳамин дӯстони азиз, шумо бояд дар бораи худмуҳофизатӣ ва баланд бардоштани иммунитети худ фикр кунед, чунки ваксина ба мо мардуми оддӣ дар ин 1-2 сол нахоҳад расид. хуб, ҳатман дар шабака обуна шавед ва ман дар навори оянда мефаҳмам ки мо бояд чӣ хел кунем ки иммунитети худро бахувват кунем. хуб, мегзарем ба саволи дигар. ин бародар мегӯяд ки дар шаҳри Санкт-Петербург шаврма мефурӯшам, бояд худро чӣ хел эҳтиёт кунам? якумин маслиҳати ман ҳамин аст ки бо раиси худ гап зан, то ки пеши шуморо, яъне ҳамон ҷое ки шаврма мефурӯшед, бо шиша пӯшонад ва албатта ин дахл дорад ба ҳама шахсоне ки ба соҳаи яъне савдогарӣ машғул ҳастанд. ва дуюм ин ки бояд шумо худатон кӯшиш кунед ки аз харидорон ақаллан 1 метр дур истед. сеюм, дастҳоро албатта зуд шӯед, бо собун ва бо маҳлулҳои спиртӣ тоза кунед ва ба рӯи чашму биниву даҳонатон даст нарасонед. як бародари дигар пурсидааст ки акай Умар, коронавирус ба воситаи алоқаи ҷинсӣ мегузарад? хуб, бо роҳи алоқаи ҷинсӣ албатта ки намегузарад, вале аз бас ки дар вақти алоқаи ҷинсӣ одамон якдигарро гӯем ки мебусанд, албатта бо ин роҳ мегузарад.
خب دوستان عزیز، در اینجا نوار به انجام میرسد. در آخر نوار از شما خواهش میکنم که در کامنتار نویسید که آیا شما از همین ویروس میترسید یا نه. اینچنین به شما گفتنیم که من الکی درباره چه خیل به این بیماری گرفتار نشدن نوار دارم و حتما در پایان این نوار سلکش رو میمونم، در آمده تماشا کنید و به دیگران نیز رسانید. سوالهای خود رو به اینستاگرام من نویسید و من حتما پس از کار به آنها جواب میدم. حتما به شبکه подписаться کنید و کلاکولچگان زنگوله رو نیز پخش کنید، چون که به نزدیکی باز نوارها میشوند، به خاطر که سوالها بنهایت زیاد آمده هستند اویدی کرونا و حتما شما باید از نوارهای نو باخبر شوید. خداوند هر یک شما رو نگهبان باشد و هیچگاه بیمار نشوید. خیر.